салом алейкум ба ҳама дӯстон, бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. ба ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тавоев. видеоҳоре ки имрӯзан дӯстон мисли ҳар вақташ дар бораи ҷинҳо аст. ба касе ки интерес намарома тамошо мекунед ва он бошад, видеоҳоре ки имрӯзаро сар мекунем. тайёред? рафтем. ин видео дар шаб як шахси ҷавон ба навор мегирад ва мегӯяд ки ман дар ҳақиқатан ҷинро ба навор гирифтам. шаб дар хонаи ин мард светҳояш хомӯш мешаванд ва ин мард худаш дар ҷои хобаш буд ва ӯ як садоеро шунавид ки гӯё ки ӯро касе фарёд дорад ва ӯ фонарикро гирифта барои санҷидан ба берун мебарояд. аммо вақте ки ин шахс бармегардад, дар назди ҷойгаи хоби худаш мебинад ки як духтарак бо либосҳои сафед истодааст ва дарҳол боз ин нобуд мешавад. бисёре аз одамон мегӯянд ки ин видео монтаж нест, аммо ба фикри ман ин видео 100% монтаж аст, барои он ки дар вақте ки ин камераро мегардонад, маълум аст ки он камера аз дигар видео гирифта дар ин видео монда шудааст. аммо ин фикру ақидаи ман аст. фикру ақидаи шумо чӣ аст? ба ин шахси ҷавон як чизи сафед ҳамла мекунад. дар ин видео маълум аст ки ин шахс ба назди мошинаш меояд ва дари мошинашро мекушояд ва дар ҳамон вақте ки дарро мекушояд, аз пушти ӯ чизе мезанад. дар ин видео бошад, ин шахсро як чизи сиёҳӣ ба мисли сояаш таъқиб мекунад. чаре ки мо аз камера дида истодем, ин шахс ба телефони худаш нигоҳ карда роҳашро рафта истодааст, аммо аз қафои ӯ чизе омада истодааст. вақте ки ин шахс ба қафояш менигарад, ин чиз дарҳол нобуд мешавад. ин видеоро ман ҳаққонӣ будан ё набуданашро намедонам ва барои ҳамин комментариҳое ки дар поёни ин видео навишта буданд, ман ҳамонҳоро ба шумо мехонам ва шумо фикру ақидаи худатонро низ гӯед. аз камерае ки дар гараж монда буд, як чизи хелам аҷоиб меафтад. ин чиз монанди зан буд ва дар танааш либоси сафед дошт. ин чизи сафед аз ҳеҷ ҷо пайдо шуд бигемам мешавад ва аз ҷояшам намеҷунбид. аммо баъд аз чанде ин камера ба хира шудан сар кард.
видео на он қадар ҳаққонӣ метобад, лекин ман инро дар ин топ кӯш кардам барои он ки дар бораи ин видео бисёр гапҳо гуфтаанд. шахси ҷавон мегӯяд ки ман дар ҷангал як чизи аҷоиберо ба навор гирифтам ки ин ба бигфут монанд буд. чаре ки мо медонем, бигфут ин як чизи хелоҳам аҷоиб ба мисли одам аст, аммо дасту почаи он хелоҳам дароз аст ва гӯшти одамро мехӯрад. лек шумо дар ин бора чӣ фикр мекунед дӯстон? фикрҳои ақидаҳои худро ҳатман оидин дар комментария нависед. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.